салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз, дӯстои азиз, бисёр бародарон ба мо дар тамос мебуранд. Ростӣ дусе кор ҳаст, вай корҳои мақсад мо предлагат мекунем ва ё документ надорам. Агар бародаро ҳастанд, фақат бефиребу найранг бошад. дӯстои азиз, ман номерои ҳамин як бародара чиз мекунам, дар зери навор мемонам, номерои худамон мемонам. Агар ягон кор дошта бошед, бе документ агар қабул кунад, гирем ҳамин ду се бародароят ба ҷои кор таъмин кунем. Иншоалло документ мекунанд, бахшиш дӯстои азиз, документ мекунанд, бо худо хоҳад сабуба мегирем. Иншоалло ҳамин ду се бародара ба ҷои кор таъмин кунем. Номерои як бародари Ёвон дар водии Ёвон ҳастанд, номерошона мемонам. Ҳамон кас хеле занг мезананд. дӯстои азиз, агар ягон кори дилпур дошта бошед, бародара фарёд кунед. Ин бародар дар шаҳри Екатеринбург, Сисетский район ба. дӯстои азиз, ягон кор дошта бошед, агар ҷои хобу дошта бошад беҳтар. Ва баъдан номери худам мемонам, ягон кор дошта бошед бепул реклама мекунем. Иншоалло ин бародаро ба ҷои кор таъмин шаванд. дар фикри якдигар бошем, иншоалло обуд мешавем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. дӯстои азиз, ҳамин наворро илтимос падалиса кунед ба хотири бародаро, ба хотири якдигар, ба кӯмаки якдигар ҳамеша мо бояд тайёр бошем. ассалому алайкум.